ва фикри шахсӣ ман шояд ки аз сабаби кам будани ҳамин нақлиётҳо бошад ва зиёд будани шаҳрвандон, барое ки мо студентҳо ҳастем ҳамарӯза мо инро ба чашмони худамон мебинем ва махсусан автобуси 43 ва маршруткаҳои 46 ки ҳастанд бениҳоят одамҳо дар давраш бисёр мешавад. ва фикри шахсӣ ман ки аллакай хато мешавад, метавонанд ки ҷумҳурият метавонанд ки автобуси зиёдӣ мақсад бигиранд бисёртар кунанд ҳамин чизро. шумо ҳамин чиз шоҳид мешед ҷангу ҷанҷоли кондукторо бо 100%. борҳо даже ман худам бо онҳо баҳс кардаги ҳастам, барое ки занону модарони мо дар маршруткаҳо мешинанд, онҳо аллакай тана ба тана расидагӣ аллакай аз ҳама ҷиҳат хуб нест, ҳам аз ҷиҳати одоб гӯем, ҳам аз ҷиҳати ахлоқ, ҳам аз ҷиҳати динӣ гӯем, дар ҳама ҳолат ин дуруст нест. худи ман шахсан ман шарм ба писар ҳастам, шарм медорам ки дар ҳамин маршруткаҳо ҳамин хелодамони бисёр ҳастанд шинам. аз ҳамин сабаб ман бисёртар такси ва автобусро истифода мебарам. автобус назар ба маршрут яъне камтар ҷой ҳаст мутаза. пешниҳоди шумо чи аст барои роҳи ҳалли масъала? зиёд кардани сафи ҳамин мошинҳои нақлиётӣ, хоҳ автобус бошад, хоҳ маршрут бошад, ино баъд бисёр ҳамин кондукторҳо муомилаашон он қадар ҳам хуб нест. бисёр мешинанд одам росто меистад меҷиқаи шиша занакот намешакан мардако барои ҳамин акаҷон. шумо ҳамин бисёр истифода мекунед аз нақлиёти ҷамъиятӣ? мо хеле маршрутка дар бисёр мешинем. ягон бор худтон ё ягон дидед ки мисол кондукторо ба мусофирҳо ҷанҷол кунанд ё ронандаҳо? чӣ хел масалан ягон чӣ ҷамъ мешавад хати калонсоро ноҳурматӣ мекунанд. ҳай мешава баъзеҳо баъзе пули нақлиёта намеспоранд, ам корти вай надоранд, пул спорида надоранд, вай одам бисёра мусофирҳо ҷанҷол мебардоранд, хай ҳар хел мешавад. баъзе инам худам ҳанҷа омадам ягон нақлиёт наёфтам, баъзе одам бисёра нақлиёт камай, масалан ҳамин нақлиёти ҳашт ҳамҷа то ҳамҷа хай пиёда омадам инҷара, баъзе меша одам бисёр маршрутка бисёртар одам мегиранд, ҷои нишаст нестай, автобусам ҳамчунин ҷои нишаст нестай барои мисол ҳар кас амун маблаға меспора, лекин ҷои нишаст нест, азоб танқисӣ мекаша, роҳи дур мераванд, 1 соат. аз ин муносибати ронандаҳо кондукторо розӣ ҳастед ё не? баъзеш хай муносибати нағз доранд, лекин баъзе дигарашон не. баъзеш муносибат чунки худам ҳодис як рӯз як зани син сол рафта ҳамин фаромӯш карда дар нишаст тарафи корвон буд ки ҳамн ронанда фароед ҳам қадар бо зарб дод зад ҳамн занака гуфт ки и барои шумо ягон чи нестай кишре гуфт ки хай фаромӯш кардам хел муносибати дағалона кард бо ҳамн ронанда. мардум мегӯянд муносибати ронандаҳо кондукторо бисёр дағал шуда вақтҳо. ман намедонам ака сабаб аҳолӣ зиёд шавия шаҳр тамбашавӣ бисёра сабаби асосиаш дар ҳамин. шумо худтон истифода мекунед нақлиёти ҷамъ? бале ман бисёртар аз автобус троллейбус кор мерам троллейбуси аҳолӣ бисёр кишид роҳот серодам бисёра барои ҳамин сабаб тамбашавӣ дар дохили автобусҳо микроавтобусҳо ба ҳамин сабаб мебинад. Кондукторы иногда вот маленькие дети проходят без рублей, без самона, и кондукторы кричат на них: подойди сюда, вот, тем более электронные автобусы, вот зеленые, только что произвели, вот они большую часть кричат на детей и на взрослых, если они не оплатят путь, тогда их выгонят оттуда. А кроме этого? И кроме этого, там еще много разных вещей. Если у тебя много багажей с собой, там его выгоняют оттуда, вытаскивают. Когда дидетсин газель аст, такси аст, ба ҳисаби рах тамба мешавад, аско дуромада намешавад, ҳисоби ҳамин бисёртар. пешниҳод дорам ки мин баъд ронандаҳо бо ҳамин мусофирон муносибати дуруст кунанд, ан мусофиронам хайр иҷро кунанд, аммо ҳар кадомшон маблағи дода бурда кирояро споранд.